шахсе буд ки яъне ки нишон дод ки бо вуҷуди ҳаракати худ яъне ки ба ҳама чиз расида метавонад. муҳаммадалӣ он шахсе буд ки аз як одами гадо худашро баланд ҳисоб намекунад ва ба худашро ҳамчун инсони комил, инсондӯст ва ғайра ҳисоб мекард, ҳарчанд ки вай дар тамоми ҷаҳон машҳур буд. гӯё як легенда, гӯё як миф мебошад ки ба воситаи ӯ тамоми варзиши илми бокс, тамоми варзишҳои дигар ба тағйирот иловаҳо шуд. Шукри ҳамон инсон ҳамон ки Муҳаммад Али тонист тамоми варзишгарони дунёро мафкураву илму шуурашона алиш кунад. Чунки он инсон яке аз асосгузори илми боксам гӯя меарзад ки ӯ ҳам дар илми спорт, ҳам дар илми ислом ҳам яке аз файласуфҳои бузург ба ҳисоб меравад. ҳаст нафаре ки ёки ҳамчунин одаме ҳаст ки ӯ номи худро гузоштааст ва ба шахсиятҳо ва ба нафароне ки дар оянда ва имрӯзу фардо ба варзиш сарукор доранд аз таърихи зиндагӣ, аз тарзи зиндагонии Муҳаммад Али агар огоҳ шаванд, равияи варзишро ба фикрам ки баландтар мегардонанд ва мехоҳанд ки дар баробари Муҳаммад Али яке аз шахсиятҳои писандидаву шинохтаи дунё бошанд. Масалан, тамоми ҷо мерен, дар тамоми мисол варзишхонаҳо, дар тамоми майдонҳои варзишҳо фақат суратҳои Муҳаммад Али мондаги. Барои чӣ мондагӣ? Барои ки дигар одам намондагӣ? Барои чӣ масалан Виталий Кличко яке дигар намонда? Барои ки медонистанд ки ӯ инсон тамомияти илми дунини худ ва тамомияти илми вуҷуди инсонии худро ӯ тамомист фақат дар мардуми варзишгар тонист чӣ кард? Паҳм кард.